дӯстои азиз, 6 сотих заминай 3 дар хона дора, баня, анҷомхона, аллохона, ҳамаш бараккадагай. Тамошо кунед. Бачаи азиз, дар ноҳияи восе деҳаи Шобика қарор дорем. Хонаро абзор мекунам. Парра полностью сабр кард то охир тамошо кунем. Беҳтарин хона бачаи азиз. Бараки дӯстон, полни ҳамаш карги. Мисол кухни, баня, ҳуҷҷатхона, анҷомхона ҳамаш ҳастай дӯстон. Агарот суб савз, чунки об дорам. 3 дар хонаи кришадор бачаҳо. 3 дар хонаи кришадор. Бародари азиз, ҳамин хона қисман бо чизи чорааш савдо мешава. Абзора аму лави раҳи калон ма сар мекунам. То охир тамошо кунед. Лайкотон монед, дар канал подписаться кунед. Ба ҳамаи шумо тамошои бо фароғат дӯстон. Рафтем. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардани хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кӯлоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаи азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? Дураи ватан ҳастен? Саудо ТВ Telegram канал шудага бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. Бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. Ассалому алайкум мардуми восе. Мардуми YouTube тамошои канали Саудо ТВ. мо дар ноҳияи восе гардиши Шобикада қарор дорем бачаи азиз. ҳамин ҷоя хонаро набортон мекунам озӣ. Тамошо кунед. Мақсад як 2 рӯз пеш ҳам ҷоя хона видео кар будем. иншоалло бо навор мекунем. як хонаи гап ромагия бачаи азиз. ин тараф далҷи Кӯлоб мешава. ай восе омадем. шоҳроҳи восе Кӯлоб дӯстон. ай ҳамин ҷа нигоҳ кунем бачаҳо. раҳ асфалтай. 1 километр мерем бародаро. 1 километр мерем. ай пишти хона навор мекунем бо. Тамошо кунем бачаҳо. лайкора монед, дар канал подписаться кунед. чизе ки дар кортонай комментария кунед. худо хоҳад Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. ман навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунед дӯстон. бародарои азиз, ҳамин хонаи мо ҳай, хонае ки бояд дар фурӯш гузоран, ин ҳамин хонаи дӯстон. ина пишти хона, ина роҳ, иса роҳ дӯстон. хулоса дӯстои азиз, ай ҳаминҷа чӣ хеле ки гуфтум, ҳамон шоҳроҳи восе Кӯлоб, ҳамин тақрибан 1 километр медорем даруни қишлоқ меем. баъд ин ҳаминҷа мешавад. чӣ хеле ки айёҷа нишонтон додам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим меем. ай дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешавем бачаи азиз. ина забор, ина ҳавлӣ, ҷои оврав, ҷибори оврав. ина ми ҳолат. нигоҳ кунед шумо. ман навора майда када мефаҳмонам. то ҳадди имкон нишонтон метам хушрӯ када шумо тамошо кунед. ай Россия тамошо мекунем, бисёртон медонам ки мисол ҳоҷат ба беҳуда омадан нашавад, беҳуда занг зани чизе ҳаст. ай реал нишонтон метам. худо хоҳад баъд мефаҳмем хона кадом ҳолат дар. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. обши ҳамин 6 сотиқ замин дора. 6 сотиқ замин. дар инҷа 3 дар хонай, баъдан калидор дора. ҳозир бо ҳамаша майда нишон метам. ҳавлӣ ҳамвор стяжка. ина уличабандако ов ки доран агаро суб савза бачаи азиз. ана инҷада бараки кадагай. нигоҳ кунед. кухни.
Дуюмаш. Ина дӯстон. Чӣ мегӯям? Ина карточка пиёзам қад зорамонлагия. Сеюмаш. Ҳеҷа мешава? Аловхона. Ина дӯстон. Аловхона. Чорумаш бошага мешава? Бания ина. Дидем бачаҳо? Ина бания хишрока кадаги ҳамин ҳолат. Баъд дар инҷа ҳоҷатхона. Инҷа границаи хонаи мо. Дар инҷа ов. Ина бародаро ов. ҳавлира дидем. Инҷа кат. қисми дохили хонаҳоро нишонтон будам, баъд навора ҷамъбаст мекунем дӯстон. Кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорем? Мисол агар хоҳем ки хушрӯ кардан навораш кунем, пешниҳоди мардум кунем, зайли навор кунем ки фаҳмои мардум боша, хонатон савдо шава, дар WhatsApp ма роӣ кунем ки омада ай пеш навораш мекунем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Дари главни баъда мешава калидор. Як хона, ду хона, се хона. Шурӯъ аз якум хона. Ина дӯстон. Инами хона. خلاصه خانه یک. الان در این جمعه شما خانه ده بچه عزیز. اینا. دویم خانه. برادرو. ابوی. یگان نمود رولک نیست، گل نیست. پرده هاش، تیرزه ها. اینجا با تیرزه داره. برای بیرون. و در اینجا دوستان خانه سیم خانه دوستان. اینجا آدم بود خیلی چی نکردیم. کنسلر کار کسته. خلاصه هم خیلی خانه دوستان عزیز. برادر عزیز، تماشاگران محترم، چه خیلی که خانه را ابزارتون کردم تماشا کردین. 3 در خانه بود، 6 تا تیغ زمین، برکی همش کدگی، آشخانه، انجامخانه، حاجتخانه، بنیال خانه کدگی. اگر که اینومی کانال ما زنگ زنین به شرطی اومده بینین. خیلی ما حرکت کردم فهموندم نشون تندون بچه‌ها. مردمی که دورای وطن هستن یا زنگ زنین با معلومات پرا بگیرن. مکتبش پشت خانه دای، مسجد پشت خانه دای. اینجا به شهرهای واسه کلوبا 1 کیلومتر هم راه نیست دوستان. اینجا توچکای زوره بچه‌ها. شبکه بسیار ایسو بهم مویوش میشوزیم بچه عزیز. خلاصه دوستان رقمای اکا در روی اکران شما میتونین معلومات پرش بگیرین یا که رقم من در روی اکران شما یگان خانه فروشی باشه آماده نوار میکنیم ان شاء الله در خدمت شما چیکار میکنین لایکاتون نمونین در کانال پادپیسه کنین امید چقدر دستگیری شما با دلشی خانه های ارزان زیاد میشه دوستان عزیز. زنده باشه بچه‌ها رحمت که ما رو هر روز تماشا میکنین. یا چی را میگم خانه قسما با چیز چوراش سودا میشه دوستان. همیشه هم مقصد نگفتنم